салом дӯстон, умедворам ки ҳама каса хубу тансият ҳастед. дар навори имрӯза мехостам ки оиди витамин D яъне витамин D3 ҳангоми ҳомиладорӣ яъне истифодаи он ҳангоми ҳомиладорӣ ба шумо каме маълумот диҳам. бисёриҳо пурсон мешаванд ки дар вақти ҳомиладорӣ ё ин ки тайёрии ҳомиладорӣ ба ғайр аз фолиевая кислота боз кадом намуди витаминҳоро истифода бурдан мумкин аст. аз ин рӯ мехостам ки имрӯз маҳз оиди витамин D3 ҳангоми ҳомиладорӣ мавзӯи имрӯзаи мо шавад. бисёриҳо гумон мекунанд ки витамин D3-ро танҳо барои кӯдакон тавсия медиҳанд, яъне барои пешгирии бемории рахит. дар асл бошад ин хел нест. фоидаи витамин D бениҳоят зиёд аст. дар бораи витамин D дар кадом ҳолатҳо истифода бурда мешавад, дар канали мо аллакай навор ҳаст. метавонед ки даромада тамошо кунед. ссилкашро дар зери ин видео мегузорам. витамин D яъне витамин D3 на танҳо барои кӯдакон тавсия дода мешавад, барои калонсолон низ истифодаи он зарур аст. барои ҳомиладорро бошад, фоидааш бениҳоят калон аст. аз рӯи таҷрибаҳои охир, яъне ҳам аз рӯи тадқиқотҳои охир маълум шуд ки витамин D фоидааш ба монанди фолиевая кислота аст. метавонад ки барои инкишофи кӯдак кӯмак кунад, яъне барои инкишофи дурусти кӯдак дар батни модар кӯмак кунад. барои инкишофи майнаи сар, устухонҳо, мушакҳои кӯдак дар батни модар хело фоидаи калон мерасонад. инчунин ҳангоме ки зани ҳомиладор витамин D-ро истифода мебарад, хатари исқоти ҳамл, инкишоф наёфтани кӯдак, хатари барвақт таваллуд кардан, хатари кам вазн гирифтани кӯдак бартараф карда мешавад. дар бисёр ҳолатҳо норасоии витамин D дар вақти ҳомиладорӣ метавонад ки ба вазн нагирифтани кӯдак оварда расонад, яъне кӯдак инкишофаш сустар мешавад, ҳангоми таваллуд бениҳоят бо вазни кам таваллуд мешавад. инчунин метавонад ки вайроншавии гардиши хун дида шавад. ин ҳам низ яке аз сабабҳои норасоии витамин D шуда метавонад. дар ин ҷо аҳамият диҳед ки на ҳама вақт норасоии витамин D маҳз ба норасоии ё ин ки вайроншавии гардиши хун оварда мерасонад. метавонад ки яке аз сабабҳояш бошад ки ба ҳамин ҳолат оварда расонад. инчунин баъд аз таваллуд дар бисёр занҳо бениҳоят беҳолӣ, бемадорӣ, беқувватӣ, хоболудӣ дида мешавад. дарди тамоми мушакҳо, дарди устухонҳо, дарди миён дида мешавад. баъд аз таваллуд ин ҳам яке аз сабабҳои норасоии витамин D3 мебошад. чунки баъд аз таваллуд зан ҳангоми ширдиҳӣ ҳама витаминҳои зарурие ки ҳаст тавассути шир ба кӯдак медиҳад ва организми худаш танқисӣ мекашад аз ҳама намуди витаминҳо. барои ҳамин баъд аз таваллуд дар бисёри занҳо чунин ҳолатҳо дида мешавад, яъне беҳолӣ, бемадорӣ, камқувватӣ, дарди мушакҳо, дарди устухонҳо дида мешавад. барои ҳамин агар ки баъд аз таваллуд низ шумо истифода баред витамин D-ро яъне витамин D3-ро бо тавсияи духтур бениҳоят нағз мешавад. агар занҳое ки нияти ҳомиладор шудан доранд, яъне планируют беременность, пеш аз ҳомиладор шудан аллакай витамин D3-ро истифода баранд, бениҳоят нағз мешавад. ва дар вақти ҳомиладорӣ 3 моҳи аввали ҳомиладорӣ витамин D истифода баранд. ин ба нағз инкишоф ёфтани кӯдак кӯмаки бениҳоят зиёд мерасонад. дар кадом маҳсулотҳо бисёртар витамин D3 дида мешавад? аз ҳама бисёртар витамин D3 дар таркиби моҳиҳои серравған, хусусан худи равғани моҳӣ, лосось, скумбрия ва дигар намудҳои моҳиҳо витамин D3 дида мешавад. инчунин витамин D3 дар таркиби ҷигари гов, тухм, шир, равғани маска ва дигар маҳсулотҳо низ дида мешавад. аз ин рӯ дар вақти ҳомиладорӣ ба ҳамаи занҳо тавсия дода мешавад ки тарзи ҳаёти солим бибаранд, хӯрокҳои дуруст истифода баранд, аз хӯрокҳои хамирӣ даст кашанд ё ин ки камтар истифода баранд, бисёртар маҳсулотҳои баҳрӣ, моҳиҳо истифода баранд, моҳиҳое ки дар вақти ҳомиладорӣ иҷоза дода шудааст, аз ҳамонҳо бояд истифода баранд, бисёртар меваю сабзавот истифода баранд. витамин D-ро дар вақти ҳомиладорӣ чӣ тавр истифода бурдан мумкин аст? албатта ҳама намуди доруҳо, витаминҳо дар вақти ҳомиладорӣ танҳо бо тавсияи духтур истифода бурда мешавад. витамин D3 дар вақти ҳомиладорӣ бо меъёри профилактикӣ, яъне профилактическая доза дар 3 моҳи аввал агар истифода баред беҳтар мешавад ва баъд аз таваллуд низ онро истифода бурдан мумкин аст. чунки баъд аз таваллуд организми зан бениҳоят заиф аст ва ба истифодаи витаминҳо эҳтиёҷи сахт дорад. хусусан ба витамин D3 бениҳоят эҳтиёҷ дорад ки то ки мушакҳо, устухонҳо ба қувват шаванд.
аз инро фаромӯш насозед, ки пеш аз ҳомиладорӣ, яъне ҳангоми планированияи беременностӣ ва дар вақти аввали ҳомиладорӣ ба духтур муроҷиат кунед, то ки духтур ба шумо витаминҳои даркории махсусро барои нағз инкишоф додани кӯдак тавсия диҳад. Умедворам, ки навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омад. Саломат бошед.